форуми байналмилалии муколомаи фарҳангҳо дар пойтахти фарҳангии Федератсияи Россия шаҳри Санкт-Петербург беш аз 350 рӯзноманигор, кормандони телевизион, аксбардорон ва блогеронро ба ҳам овард. ин чорабинии фарҳангӣ барои 17-умин бор дар осорхонаи бадеии шаҳри Санкт-Петербург Эрмитаж доир гардид. дар ин форум намояндагони 16 давлати дунё аз ҷумла Тоҷикистону Ӯзбекистон, Қазоқистон, Юнону Ҳиндустон, Россия, Гурҷистону Арманистон иштирок намуда корҳои эҷодии хеш, филмҳои ҳуҷҷатӣ, барномаҳои телевизионӣ ва лоиҳаҳо барои платформаҳои рақамиро пешниҳод карданд. ширкаткунандагони форумро дар оғози маросим хори консерваторияи ба номи Римский-Корсаков истиқбол намуд. тавре ташкилкунандагони форуми байналмилалии хабарнигорони ҷавон муколамаи фарҳангҳо дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ иброз намуданд. ин форум барои густариши ҳамкориҳо ва шурӯъ намудани лоиҳаҳои гуногун имконияти нав ва шароити мусоидро фароҳам меорад. аслан муаррифии таъриху фарҳанг ва дастовардҳои давлату миллатҳо дар бахшҳои алоҳидаи чорабинӣ аз ҷониби иштирокчиён, намояндагони ҷумҳуриҳои гуногун сурат мегирад. вале дар маросими ифтитоҳи форум донишҷӯёни riштаҳои забоншиносии донишгоҳҳои Москва дар тан либосҳои миллии халқу миллатҳои гуногун бо забонҳои тоҷикиву ӯзбекӣ, гурҷӣ, қирғизӣ, қазоқӣ, арманӣ ва ғайра порчаҳои шеърӣ пешниҳод намуданд. бояд гуфт ки имрӯзҳо фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик ки таърихи бою рангин ва хеле қадима дорад дар тамоми кишварҳои олам омӯхта мешавад. забони ноби тоҷикиро дар донишгоҳи давлатии забоншиносии Москва Никита Кузин низ меомӯзад. Давоно бовад, ҳаққидоно бовад, зидониш дилипир барда бовад, бадониш бовад, мардро абрӯй, ба бедонишӣ то тавони мақбӯй, чӣ нофурӯш бовад дӯстӣ бо касе, ки баҳра надорад зидониш басе. Ман Кузин Никита ҳастам, намояндаи донишгоҳи давлатии забоншиносии Москав ҳастам. дар тӯли 2 сол забони тоҷикиро меомӯзам ва умедворам ки соли оянда ба Душанбе ва ба шаҳрҳои дигари Тоҷикистон меравам. маро барои омӯзиши забони тоҷикӣ бештар адабиёт ва музикии тоҷикӣ ҷалб карданд. накша дорем ки моҳи ноябр ё апрел ба Душанбе равем ва онҷа дар таҷриба мо лаҳҷаҳои дигар, лаҳҷаҳои гуногун шинос шавем ва бештар таҷриба кунем. дар форум фестивали филмҳои ҳуҷҷатӣ, барномаҳои телевизионӣ ва лоиҳаҳои видеоӣ барои платформаҳои рақамӣ таҳти унвони «Ман дар ин ҷо зиндагӣ мекунам» баргузор шуд. дар фестивал филму барнома ва лоиҳаҳои рақамӣ аз 14 мамлакат пешниҳод гардид. тоҷикистонро филми кӯтоҳмуддати қиссаи ишқи шоҳ ва парӣ коргардон Сироҷдин Ғафурӣ муаррифӣ кард. ҳарчанд ин филм кӯтоҳ аст, вале дар он нишона аз фарҳанги миллати тоҷик бараъло мушоҳида мешавад. хушбахтона мо низ тоҷикистони азизро дар ин ҷо муаррифӣ мекунем ва ман пай бурдам ва назар кардам воқеан ҳар як нафар киносозон, филмсозон ки филмҳои кӯтоҳи худро дар ин ҷо намоиш доданд ва мо дар баробари ин дар навбати худ тоҷикистони азизро бо филми кӯтоҳи худ яъне ки муаррифӣ кардем ва ин филм аз ҷониби бинандаҳое ки дар ин ҷо тамошо карданд хуб қабул шуд ва мо хостем ки ба воситаи ҳамин калориди яъне ки тоҷикӣ масалан фарҳанги шеър нишон битем, ишқу муҳаббатро бозам ба шеър барбигардем. дар ҳамин гуна формҳои байналмилалӣ вақте ту ватани худро муаррифӣ мекунӣ, аз ин фақат бояд ифтихор карду тамом. ҳамчунин дар доираи форуми байналмилалии хабарнигорони ҷавон муколамаи фарҳангҳо дар осорхонаи бадеии шаҳри Санкт-Петербург Эрмитаж таҳти унвони «Ман дар ин ҷо зиндагӣ мекунам» намоишгоҳи байналмилалии аксҳо кушода шуд. дар ин ҷо 400 асари беҳтарини муаллифони ҷавони Авроосиё пешниҳоди дӯстдорони санъату ҳунар гардонида шуд. офаридаҳои аксбардори ҷавони тоҷик Хусрав Зуҳуров ки зебогиҳои Тоҷикистони азиз ва ҳунару анъанаҳои миллиро бозгӯӣ мекунанд, низ як гӯшаи ин намоишгоҳро зеб доданд. дар интиҳои чорабинӣ маросими қадрдонӣ доир шуд. аз ҷониби кумитаи тадорукоти форум ба муаллифони лоиҳаҳои беҳтарин диплом супорида шуд. хотиррасон мешавем ки 17-умин форуми муколамаи фарҳангҳо дар соли 2023 аз ҷониби Конгресси васоити ахбори оммаи иттиҳоди журналистон, осорхонаи давлатии Эрмитаж,
اتفاق ژورنالیستانی روسیه، فوند روسکی میر با دستگیری حکومت سنت پتربورگ، خزینه پرزیدنتی تشبس‌های فرهنگی، اکادمی بین المللی تلویزیون و رادیو، دانشکده دولتی سینما و تلویزیون سنت پتربورگ و دانشگاه دولتی تکنولوژی‌های صنعتی و دیزاین سنت پتربورگ گذرانیده شد. در دایره فروم اشتراکچیان به شهرهای گاتچینا، شلیسلبورگ، توسنو، ویبورگ، ویلیکی نوگورود، پتروزاودسک و پسکوف سفر کرده با جایهای تاریخی و تماشاباب این شهرها شناس شدند. فروم برای 17مین بار جنبست شد ولی به همکاری‌های فرهنگی و تطبیق لایحه‌های نو بین دولت‌های اوراسیا دوباره آغاز بخشید.